бахшида ба рӯзи модарон дар ноҳияи шаҳри нав низ чорабинии тантанавӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. роҳбарияти ноҳия бонувони фаъол аз ҷумла модарони собиқадорро ки ба хотири қадрдонӣ дар ин ҳамоиш даъват шуда буданд таҳният гуфта барояшон ҳаёти осоиштаро таманно кард. зикр шуд ки таи солҳои охир дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ аз ҳисоби занони ноҳияи шаҳри нав низ фаъолияти кадрҳои фаъолро мушоҳида кардан мумкин аст. дар ҳақиқат модар ҳар як нияту иқдом, ҳар як рафтору кирдори фарзандашро эҳсос менамояд ва мекӯшад ки ӯро ба сӯи зиндагии шоиставу пурсаодат роҳнамоӣ созад. заҳматҳои беназири зан модар дар ҳаққи фарзанд инчунин ба хотири ободиву оромии кишвар моро водор месозад ки қадру қимат ва ҳурмату эҳтироми ӯро ҳамеша ба ҷо орем ва барои ӯ шароити мусоиде омода кунем ки дар баробари фаъолияти созандааш фарзандони солиму соҳибмаърифатро тарбият намояд. ҳамчунин қайд гардид ки яке аз масъалаҳои муҳимтарини ҳаёти имрӯзаи ҷомеаи мо ташаккули тарзи зиндагии солим, фароҳам овардани шароит барои модару фарзанди солим ва ташкили оилаи солим мебошад. зеро оила ниҳоди асосии ҷомеа, манбаи парваришу тарбияи нерӯи солимии зеҳниву ҷисмонӣ ва идомадиҳандаи наслҳо маҳсуб мешавад. агар ободиву суботи ҷомеа аз осоишу оромии ҳар як оила вобаста бошад, дар навбати худ ободии ҳар як хонадон аз рӯҳияи поку созанда, сатҳи маърифат ва саломатии зан модар вобаста аст. дар ҷараёни чорабинӣ якчанд занони фаъол бо ифтихорномаи раиси ноҳияи шаҳри нав қадрдонӣ гардиданд. чунин дастгирӣ ва қадршиносӣ дар рӯзи модарон тавонист боиси рӯҳбаландии онҳо гардад. чорабини фарҳангӣ низ ки бо пешниҳоди шеърҳои баландмазмун, таронаҳои дилошӯб, рақсҳои мавзун ва дигар барномаҳои ҷолиби консертӣ аз тарафи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав роҳандозӣ шуд, ҳамоишро боз ҳам рангину дилнишин намуд. таҷлили ин ҷашн ки ҳамагӣ суханҳову гуфтаҳо васфи модаронро мекард, барои фаъолзанони ноҳияи шаҳри нав таъсироти неке боқӣ гузошт.